мавзӯи суҳбати имрӯзаи мо ҳар кас ба забони худ сухандон гардад унвон гирифтааст. кӯдак то сини 5 солагӣ метавонад 4 забонро омӯзад. фарзандашона мебиёранд, аввал мепурсанд ки гурӯҳи рӯзи ҳаймӣ. бинобар ҳамин мо ҳам ҳозир фаҳмида истодем ки гурӯҳи забони тоҷикӣ зарур аст. ман кардам ки дигар мана ба буле нагӯ. ҳамон кӯдакча зиқ шуд, бисёр изтироб омаду мегӯяд ки мо федератсия россия равем инҷа беҳтартар. ва онҳо боз гашта масалан ба зодгоҳи худ меоянд. дунёи кӯдаки худро бо тоҷикӣ бояд бунёд кунем. вақте ки россия рафта 4 фарзанд 4 духтар таваллуд кардам, оянди инҳо мана ба ташвиш оварда ман тоҷикистон ба омадам. агар аз ҳозир муоширата бо кӯдак тоҷикӣ накунед, ин дафъа мебиёяд ман бо ин гап зада наметавонам. баъде ки наврас мешаванд ё ба қад мерасанд, баъд бедор мешаванд ки ин на рус шуду на тоҷик.